мақомот дар саросари ҷаҳон аз заиф будани хоҳишмандии сокинон ба ваксинагирӣ дар ташвишанд ва бинобар ин шеваҳои гуногуни ташвиқро ба кор мебаранд. Масалан, дар ду шаҳри ҷанубу шарқи Осиё аз кӯмаки гову мурғҳо истифода мекунанд. сокини 65-солаи Музофоти Майчем бар ивази гусола остинашро барои ваксинзанӣ барзадааст. ин беҳтарин тӯҳфаест ки ман то ҳол аз мақомотамон гирифтаам. зоҳиран ин шеваи тарғиботи мақомот натиҷа медиҳад. Як ҳафта баъд аз шурӯи қуръакашӣ моякӯбии сокинон дар ин минтақа 50% баланд рафтааст. ҳар як гов тақрибан $300 нарх дорад. даст кашидан аз чунин тӯҳфа кори осон нест. дар Индонезияи ҳамсоя бошад барои онҳое ки ба гирифтани ваксина розӣ мешаванд мурғ тақдим мекунанд. кишоварзи 67-сола Асеп Сайпуддин мегӯяд, то охир ба бехатар будани ваксина боварӣ надошт. Бар илова, дар деҳа дар бораи ҳалол набудани он овозаҳо паҳн шуда буд. Аммо ба хотири мурғ розӣ шуд ки эм бигирад. ман метарсидам ки баъди гирифтани ваксина дарҳол мемирам. бо ҳамин сабаб ман аз гирифтани ваксина худдорӣ мекардам. боз шунидам ки ваксина равғани худ доштааст. тибқи маълумоти охирин, танҳо 5% сокинони Индонезия бар зидди COVID-19 эм карда шуданд. мақомот умедворанд ки мурғу чӯҷаҳо дар ислоҳи ин вазъ кӯмак мекунанд.